Иқдоми Ҳофизи Мумтоз, хушсадову нотакрор, мир олими мир сафо. Мир олими мир сафо. Аз гури чашми фалаким шаб қамар инҷост. Акнун дар тӯи маъракаҳои шумо дар тамоми минтақаҳои Федератсияи Русия. Мехоҳед тӯятон хубу хотирмон гузарад? Пас сарояндаи номи Мир Олими Мир Сафо бо суруду таронаҳои ҷаззобу дилфиребаш тӯю маъракаҳои шуморо боз ҳам рангину ҷолиб менамояд. Лаҳзаҳои хотирмону фаромӯшнашавандаи ҳаёти худро бо Ҳофизи хушсадо Мир Олими Мир Сафо ҷолибу хотирмон намоед. Гунигини бу дурахшон дидум нигоша холи лабоша дидум нигоша. Маълумоти бештар дар WhatsApp плюс 992 98 78 48 285 плюс 792 08 999 259 752 08 999 259. Гами дунё махур эй дил, гами дунё гузар дорад.